дар масофаи 140 километр шарқтари ҷумҳурии тоҷикистон дар назди сарҳади афғонистон дар қаторкӯҳҳои ҳазрати шоҳи ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон кӯҳи баланду бузурге бо номи Фуруш ҷойгир шудааст. гурӯҳи эҷодии барнома тасмим гирифтем ки нашри навбатии барномаи кӯҳнавардиро аз баландтарин кӯҳи вилояти Хатлон таҳия намоем. моро зарур омад ки субҳи содиқ аз душанбе ба роҳ бароем ва зиёда аз 280 километр роҳро тай намоем. ҳамин тавр пас аз нисфирӯзӣ мо ба деҳаи оҳангарон ки дар доманаи кӯҳи Фуруш қарор дорад расидем. аз сабабе ки кӯҳ хеле баланд аст ва вақти баромадан ба он вақти зиёдро мегирад, мо азм намудем ки расидан замон ба деҳа озими баромадан ба кӯҳ шавем. дуруд мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. имрӯз мо аҳли эҷоди барномаи кӯҳнавардӣ азм намудем ки ҷиҳати инъикос ва муаррифии манзараҳои сайёҳатбоб ва тамошобоби диёр ба яке аз ноҳияҳои дурдастарину бузургтарини вилояти Хатлон, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ташриф биёрем ва аз ин макони воқеан ҳам сайёҳатбобу диданӣ барномаи кӯҳнавардиро таҳия намоем. дар ин сафаре ки мо айни ҳол ба яке аз кӯҳҳои баландтарини вилояти Хатлон ки дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҷойгир мебошад, онро мардуми таҳҷоӣ кӯҳи Фуруш меноманд ва баландиаш аз сатҳи баҳр 4534 метрро ташкил медиҳад. имрӯз як гурӯҳ ҷавонони деҳаи оҳангарони ҷамъияти деҳоти Лангардараи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҷамъ омадем ва азм намудем ки ин кӯҳро фатҳ намоем. агар мехоҳед ки дар ҷараёни ин барнома моро ҳамроҳ бошед ва бубинед ки мо чӣ гуна яъне бо кадом машаққатҳо ва чӣ гуна манзараҳои зеборо ҳангоми сайёҳат мебинем, пас моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. меравем. сайёҳати кӯҳии мо аз ҳамин ҷо каме болотар аз деҳаи оҳангарон оғоз ёфт. аниқтараш аз баландии 1761 метр аз сатҳи баҳр. ҳарчанд тамоми рӯз мо дар роҳ будем, аммо инак моро лозим аст ки то шаб бештар аз 4 километр роҳро тай карда то як доманаи кӯҳ бароем. ногуфта намонад ки баландии поёнии кӯҳи Фуруш аз сатҳи баҳр 1672 метр ва баландии ниҳояш бошад 4534 метр аз сатҳи баҳрро ташкил медиҳад. нодир Газоев ки яке аз ҳамроҳони мосту бисёр хуб бо роҳҳои ба қуллаи кӯҳбаранда ошност, мо ӯро ҳамчун роҳбаради хатсайри сайёҳати кӯҳӣ интихоб кардем. чуноне зимни суҳбат бо Нодир маълум шуд, ӯ баъзан берун аз кори хонаю саҳро ба сайёҳони ба минтақа меомада ҳамчун роҳбалад бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ роҳбаладӣ мекардааст. аз сабабе ки ман бо мавзеи кӯҳи Фуруш хуб ошноӣ дорам, сайёҳоне ки аз дохил ё ки аз хориҷа мебиёянд, ман ба онҳо ёрӣ медиҳам, ба онҳо кӯмак мекунам. ба ҳамин манзараҳои кӯҳи Фуруш меоем, қадшон рафту омад дорем. масалан ҷои мавзеи хубро нишон медиҳем ки онҳо аз он ҷо истироҳат кунанд, ҳаловат баранд. ҳангоми баромадан ба кӯҳ бо ҳамроҳонамон аз ҳар боб дар мавриди табиати деҳа ва мавзеъҳои тамошобоби доманакӯҳ суҳбат карда маълумотҳои ҷолибе дастрас кардем. табиати иқлими кӯҳи Фуруш вобаста ба ҳар қадар аз сатҳи баҳр баланд шудан тағйир меёбад ва воқеан ҳам чунин буд. мо инро дар якчанд километри аввал мушоҳида кардем. ҳоло ки офтоб дар ҳоли ғуруб аст, нурҳои тобони дар паси кӯҳи рӯбарӯ пинҳон мешуда, гӯё ҳамин гуна моро ба дунёи нави зебою пурасрори табиати кӯҳи Фуруш роҳнамун месохт. табиати сабзандарсабзу гулпӯш. қадам ба қадам мо суҳбаткунон ба боло мебаромадем. тавре маълум шуд, роҳи муайяне то як миёнаи кӯҳ мебурда то чанд моҳи пеш вуҷуд надоштааст ва то ин вақт меҳмонону заминдорони деҳа ва умуман ҷамоати деҳоти Лангардара танҳо пиёда ва ё бо аспу маркаб то ба заминҳо рафта метавонистанд ва ҳоло бошад сокинон имкони бо мотосикл рафтанро ҳам доранд.
аз ин бармеояд ки минтақа ғайрасаёҳати кӯҳиву кӯҳнавардӣ барои рушди намудҳои саёҳати варзишӣ, аспсаворӣ ва мотоциклронӣ мувофиқ мебошад. мо саргарми суҳбату тамошои манзараҳои доманакӯҳ аз чӣ гуна шом шудан бехабар мондем. рӯзҳои тобистон ҳарчанд дароз ҳам бошад, дар минтақаҳои кӯҳӣ офтоб давоми рӯз ҳамагӣ 7-8 соат ё баъзан камтар аз ин намоён мешаваду халос ва пас аз панах шудани офтоб пушти кӯҳҳо зуд ҳаво торик мешавад. ҳарчанд дар шаб сабти барномаро дар нақша надоштем, аммо ҳанӯз ҳам ки мо ба нуқтаи лозима нарасида будем, кӯшиш кардем то ҷоҷои сабти барномаро бо чароғ ҳам бошад идома диҳем. сабти барнома бошад бо пайроҳаи сабзаю бута ва гулҳояш то миён ва аз қадамон ҳам баландтар ҷолиб буд. каме дигар аз миёни пайроҳаи сабзазор роҳ рафта шоҳиди равшании ин кирмакҳои шабшароғ ё худ шабтоб гардидем ки бо фарурасидани шаб равшанӣ мекунанд. агар то ба ҳол бисёриҳо чунин ҷонварҳои тобонро танҳо дар филмҳо дида бошанду ба мавҷудияти воқеӣ онҳо бовар надошта бошанд, пас бояд донанд ки чунин кирмакҳо дар минтақаҳои баландкӯҳи тоҷикистон вомехӯранд ва дар ҳақиқат ҳам дар шаб тамошои онҳо ҳаловатбахш аст ки мисоли гулҳои шабтобро мемонанд. бинандагони азиз, тавре ки роҳбалад ба мо гуфтанд, рӯзи аввали саёҳати кӯҳнавардии мо ба кӯҳи фурӯш дар ана ҳамин ҷо, яъне дар яке аз истгоҳҳои худ, яъне он ҷое ки бештар деҳқонон омада хайма мезананд ва инҷо шаби худ рӯз мекунанд барои ба корҳои кишоварзиву деҳқонии худ машғул шудан интихоб кардем ва ногуфта намонад ки аз поён, яъне аз он ҷое ки имрӯза хатсайри мо оғоз ёфт, мо зиёда аз 4 километр роҳро тай кардем бо баландӣ аз 1676 метр то ба баландии зиёда аз 2300 метр. ин шаб инҷо мемонем ва пасон саҳар барвақт боз роҳи худро ба тарафи қуллаи кӯҳи фурӯш идома хоҳем дод. ҳамин тавр мо шаб ин ҷо дар минтақаи кишти деҳқонон ки дар баландии 2300 метр қарор дорад монда аз анвои хӯрдание ки бо худ оварда будем хӯроки шом омода кардем. то якпоси шаб суҳбати мо атрофи кори заминдорону деҳқонон ва чорводорони ҷамоат дар доманаи кӯҳи фурӯш идома ёфт. субҳ медамид. субҳе ки шояд кам нафарон шоҳиди дамиданаш шуда бошанд. дар минтақаи кӯҳистон нурҳои офтоб ҳарчанд нисбатан дертар ба доманаҳояш расад, ҳаво аллакай равшан шуда буд. манзараҳои атроф ки мо дишаб ба ин ҷо омада аз тамошояшон бенасиб монда будем, ҳоло ҳарчанд ҳаво каме туман бошад ҳам хеле дилкаш ба назар мерасид. гӯё мо аз абрҳо болотар баромада бошем ки манзараҳои поён умуман ба назар наменамуд, аммо болотар аз мо ҳама ҷо намоён мешуд. боди серуну атрогини доманакӯҳ ба машом мерасид. бинандагони азиз, инак рӯзи дуюми саёҳати кӯҳнавардии мо ба кӯҳи фурӯш аз ана ҳамин ҷо, аз ана ҳамин як майдони кушоду бар ҳавои лолазор оғоз меёбад. умедвор ҳастем ки ин рӯзе ки моро дар пеш аст, рӯзи асосии саёҳати кӯҳнавардии мо аст ва он бо муваффақият анҷом хоҳад ёфт. меравем. ҳарчанд моҳи июл ҳам бошад, дар ин минтақа ҳанӯз гӯё фасли баҳор нав даромада бошад ки сари ҳар 10-20 метр роҳ рафтан чунин майдонҳои гулпӯши лолазор ва гулҳои дигари рангорангро медидем. занбури асал яке аз соҳаҳои асосии сердаромад барои мардумони ин минтақа мебошад. ҳамин аст ки дар ҳар майдони гулпӯш инчунин селаи занбурҳои асалро мушоҳида мекардем. аз миёни майдони лолазор роҳ рафтан воқеан ҳам ба дил фараҳ мебахшад. бинандагони азиз, ман яке каме аз ҳамроҳонам
қафо мондам, лекин магар мешавад ки аз миёни қадар майдони кушоди гулзор, гулҳои рангоранг, бе ҳаловат бурдан, бе оҳиста оҳиста тамошо кардан зуд гузашта рафт ва ман инро нодида гирифт. аммо бояд гуфт ки ҳар қадаре ки мо қариб 10 дақиқа шуд роҳ мепаймоем аз миёни ин майдони лолазор, ҳамоно ҳам масоҳаташ гӯё дар чашм васеътар менамояд ва боз ҳам кӯҳҳои бузург ки аз пеш моро гӯё ҷеғ истодан ба тарафи худашон, боз моро ҳам бепарво намегузорад ки инҷо истем ва боз мехоҳем ки ба пеш ҳаракат кунем. ҳарчанд ҳоло аз сатҳи баҳр дар баландии 2400 метр қарор дошта бошем, ҳанӯз ҳам бо майдонҳои кишти картошкаву помидор ва гандуму дигар полизиҳо рӯбарӯ меомадем. инак ин ҷо чун шоми гузашта роҳи мо аз миёни сабзаю гулу буттаҳои баланд қадкашида мегузашт ки миёнашон бо мушкилӣ роҳ рафта лаҳзаи худро дар як ҷангалзори бесарҳад тасаввур мекунед. аммо ба ҳар сурат махсусан дар чунин ҷойҳо эҳтиёткор будан зарур аст ки метавон бо як қадаммони ноҷо афтед, зеро пеши пойро қариб ки дидан ғайриимкон аст ва дар ин мавридҳо асодасти сайёҳӣ ба кор меояд, то бо такяи он наафтед. биёндагони азиз, ҳамин қадаре ки ба таҳияи барномаҳои сайёҳӣ, варзишиву кӯҳнавардӣ машғул ҳастам, ягон маротиба ҳам ин қадар растании гулу гиёҳҳои ки қадашон то ба 2 метр баланд бошад аз қади одам вонахӯрдам ва тавре ки аз роҳбаландон пурсидам, инҳо номашон куруш ва ана ин гулҳое ки баланд рустанд, инҳо номашон торон будааст. агар як каме аз ҳамроҳон каме дигар қафо монам, аниқ аст ки инҷоро ҳагон мезанам. барои ин қадар зудтар ҳаракат кардам дар кор. бояд гуфт ки аксарияти гулугиёҳҳои дар кӯҳи фурӯш мебаромада худрӯй ва шифобахш ҳастанд. ин гулҳои баланд аз қадиман ҳам аз миёни гулубуттаҳои баланд гузашта боз бо замини дигари деҳқонон ки помидор киш шудааст расидем. дар болотар бошад моро ҳамроҳонамон интизор буданд. ин ҷо минтақаи кишти деҳқонон ба поён мерасад. биёндагони азиз, аҷоиб аст ки ҳар қадаре ки мо мақсадамон кӯҳнавардӣ аст ва борои кӯҳ баромадан, лекин ҳар қадаре ки баландтар мебароем, боз ҳамон қадар ҳам зиёдтар майдони кишидори картошкаро мебинем. маълум мешавад ки мардуми таҳҷоии ин ҷо зиёд ба кишоварзӣ шуғли зиёдтар доранд ва ҳар як ваҷаб замини ҳатто кӯҳро ҳам онҳо самаранок истифода мебаранд ва тавре ки мебинем дар ин ҷо ҳамзамон сайёҳати аграрӣ ҳам бисёр хуб аст ва метавонад мувофиқ барои сайёҳати аграрӣ низ бошад. ва дар ин ҷо аз сабабе ки боду ҳавои тоза дорад ва об ҳам аз чашма, аз обу пиряхҳо, барфҳое ки аз болои кӯҳ ҳастанд, аз он ҷо сарчашма мегирад ва бубинед ки дар ин майдони кушоди барҳаво ҳатто кор кардан дар замини кишоварзӣ низ бисёр ҳаловатбахш аст. ва ҳоло бошад ман ба назди ҳамроҳони худ расидам.
ҳамин тавр мо каме дигар бо роҳҳои сабзпӯшу ноҳамвори кӯҳӣ болотар баромада ба минтақаи шӯхҳои зелол расидем, ки дар баландии зиёдтар аз 2500 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир шудааст. ин гӯшаи назаррабою дилкаши минтақаро мо барои субҳона кардан интихоб кардем, ки аз канораш ҷӯйчаи хурушону мусаффо ҷорӣ аст. деҳқонон дар ин деҳаи мо ба киштикори картошка машғул мешаванд. аз ин ҳосил як қисматашро мақсад барои худамон захира мекунем, як қисматашро барои бозор бурда мефурӯшем. пас аз субҳона кардан боз роҳи худро ба болотари кӯҳ идома додем. тавре маълум шуд ин минтақаро барои он шӯхҳои зелол ном мебаранд, ки дар тамоми ҳудудаш як қатор гиёҳҳои шифобахш, ки қисми зиёдашонро зелол ташкил медиҳад, доман гусурдааст. ин гиёҳҳои қадкашидаи гулҳояшон зард зелол ҳастанд. ба ғайр аз зелол дар ин минтақаи кӯҳ кокутӣ, пӯпалоқ, сипанд, ёғун, сансабил, чойкаҳак, торон, зира, пудина, чағора, хоч, ров, камол, куруш ва ғайра мерӯянд. гуногунии табиати кӯҳи фурӯш то ба ҳадде бой аст, ки ба ҷуз пайроҳаи хурдакаки мо ба он роҳ мерафта, дигар ҳама ҷо сабзу гулпӯш аст. ғайр аз ин дар ҳар як минтақаи он гиёҳҳои гуногунеро, ки ба минтақаи дигар хос нестанд, вомехӯрдем ва аз роҳбалад дар бораи чӣ ном доштани онҳо пурсон мешудем. дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳини ҷамоати деҳоти Лангардара аз ҷумла ҳастанд алафҳои шифобахше, ки ба ҳар гуна бемориҳо даво ҳастанд. аз ҷумла ҳаст испанд, бирнеш ҳаста, ки барои махсус бемориҳо ва шифобахш аст. ёлмун мегӯем, залатои корен ҳастай, ана чойкаҳак ҳастай, пудинаи кӯҳӣ мегӯем, пудинаи кӯҳӣ ҳастай, зелол ҳастай, ана қарақоч мегӯем, қарақоч ҳастай. офтоб дар домани паҳну сабзу гулпӯши кӯҳи фурӯш хеле хуш ҷило медод. дар боду ҳавои тозаю атрогин роҳ рафтан хеле ҳаловатбахш аст, хусусан боз агар сари ҳар қадам манзараҳои нав пешроятон намоён шавад. ҳар як хасу хор, гулу гиёҳ, буттаю дарахт ва ҳатто ҳар як сангу харсанг ба зебоии табиати ин минтақа зебоии дигар зам мекунад. ва албатта ҷӯю дарёчаи шухобу мусаффои кӯҳӣ низ. биандагони азиз, ҳоло мо дар минтақаи дарвозакӯҳи роҳи кӯҳи фурӯш қарор дорем ва баландие ки айни ҳол мо то ба он ҷо аз оғози хатсайри имрӯза омадем 2850 метрро ташкил медиҳад. мо қариб 2 километр роҳро пиёда тай карда ба ин ҷо омадем ва бубинем ки чунин як манзараҳои хеле зебо ҳам ҳар сари ҳар лаҳза аз пеши назар пайдо мешавад ва бояд гуфт ки ҳанӯз ҳам кӯҳи фурӯшро мо ба пуррагӣ мушоҳида накардаем ва тавре роҳбарот ба мо гуфтанд аз болои ҳамин теппа танҳо пас аз убур кардани анамин доманакӯҳи навбатӣ мо кӯҳи фурӯшро бо тамоми салобату бо тамоми бузургӣ хоҳем дид. оби ин дарёи хурушон аз боло аз барфҳои ҳанӯз ҳам обнашудаи кӯҳи фурӯш сарчашма мегиранд ва тамоми сол ҳамин гуна сероб аст. тавре маълум шуд, сокинони деҳа, хусусан деҳқонону кишоварзони ҷамоати деҳоти Лангардара
заминҳои худро маҳз аз оби ҳамин гуна дарёчаҳои аз кӯҳ ҷоришаванда сероб мекарданд. воқеан бояд гуфт ки ин минтақаро барои он дарвозакӯҳ меноманд, ки роҳаш аз миёни ду шахи бузург мегузарад ва гуногунии биологию геологии минтақа низ аз ин мавзеъ сар карда минбаъд боз тамоман дигаргуна мешавад. гулугиёҳои ин минтақа бо сабаби дар баландии зиёдтар аз сатҳи баҳр ҷойгир шудан қадашон пасттар мешавад. хоси минтақа бештар гулҳои зарду гулобӣ аст. аксари ҳайвонҳои ваҳшие ки дар кӯҳи фурӯш сукунат доранд маҳз дар ҳамин баландиҳо вомехӯранд. ҷонварҳои ваҳшӣ дар ҳамин назди кӯҳи фурӯш ҳастанд. хирс ҳастай, гирг ҳастай, хук ҳастай, сағир ҳастай, ана рубо ҳастай. доманакӯҳи фурӯш мисоли теппаҳои бузургеро мемонад, ки яке аз дигаре баландтар ҷойгир шуданд ва дар ҳар маротибаи як теппаро гузаштан фикр доред, ки пас аз теппаи навбатӣ ба кӯҳ мерасед. аммо на, ин танҳо фиреби назар аст, зеро табиат асрори зебоию нафосати худро хеле хуб тавонистааст, ки дар баландиҳои дур ва пушти чандин теппаҳо ҳифз кунад. ҳамин аст, ки чунин мавзеъҳои воқеан ҳам дуру дастнорас асрҳо кашфношуда боқӣ мемонанд ва танҳо нафарони далеру бо ирода ва дар ҳақиқат ҳам шефтаи табиат ин маконҳоро кашф месозанд. мардумоне ки дар ин гуна диёри кӯҳсор бо деҳқонию чорводорӣ рӯз мегузаронанд, воқеан ҳам баъзан худ нофаҳмида аз бисёр асрори нуҳуфтаи табиати кӯҳҳо ва чашмаи гулу гиёҳҳои шифобахш бохабар мешаванд. хуш биёнагони азиз, инак мо дар баландии зиёда 3000 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем ва танҳо ҳамин ҳоло мо инак тавонистем ки кӯҳи фурӯшро, ки он қадар ҳарчанд маълум ҳам набошад, лекин аз зери абрҳо чӣ қадар бузургиаш ба ҳар ҳол намоён аст ва ҳоло бошад ман каме аз дигарон пештар ба ин ҷо расидам ва ҳамроҳони дигарамон бошад каме поёнтар ҳастанд аз мон. инҷо мо каме истода то расида омадани дигар ҳамроҳонамон манзараи қаторкӯҳҳои ҳазрати шоҳро тамошо кардем, ки пушти абрҳо асрорангез ба назар менамуданд. ин кӯҳҳо тамоми сол ҳамчунон барфпӯш ҳастанд. ин минтақаи доманакӯҳ, ки майдони кушоди сабзазорро мемонад, минтақаи ҳавзакоҳ ё худ ҳавзакӯҳ ном мебаранд. ҳавзакӯҳ ба он маъност, ки ба ҳангоми баҳор ва обшудани барфҳои ин водӣ ҷо ҷо обҳо ҷамъ шуда ҳавзҳои хурдхурдро ташкил медиҳанд. ҳоло шумораашон хеле кам аст ва мо шояд танҳо пас аз ками дигар ба баландӣ баромадан онҳоро бубинем. офтоб дар миёни осмон лангар партофта акнун нурҳояш ба тамоми кунҷу канори кӯҳ мерасид ва бо зӯрии гармӣ абрҳои болои сари қуллаи кӯҳи фурӯшро меронд. ҳоло ки мо то ба ин ҷо 2 километр роҳи дигарро тай карда омада будем, тасмим гирифтем, ки каме дигар болотар рафта ягон ҷои муносибро барои пухтани хӯрок интихоб мекунем ва пас аз хӯроки нисфирӯзӣ роҳи худро ба болотари кӯҳ идома хоҳем дод. ҳамин тавр мо ин ҷойро, ки аз канораш ҷӯи мусаффо аз кӯҳ ҷорӣ шуда мегузашт, барои истироҳату пухтани хӯрок интихоб кардем. ҳама барои иҷрои ҳар коре тақсим шудем. 2 нафар хайнаро рост карда, роҳбалат ба шустану реза кардани гӯшт машғул шуд. мо ба ӯ кӯмак кардем. нафари дигар барои ҷамъоварии ҳезум рафта буд. соати баъд сихкабоби мо омода шуд. баъди тай кардани қариб 5 километр роҳи кӯҳӣ ва нӯшидан аз оби хунуки дарёчаҳо, иштиҳои ҳамагон хеле хуб буд, бахусус дар ин домони баландкӯҳи диёр.
ҳоло бошад аз сатҳи бар дар баландии 3030 метр қарор дорем, яъне ки назди кӯҳи фурӯш ҳастем. аз сабабе ки боду ҳаво каме тағйир ёфт, номусоид шуд, мо каме ҳаминҷода истироҳат мекунем, бо роҳмона идома метем ба миёнаи кӯҳи фурӯш то ҷоиша ки мақсад мо рафта метонем. каме дигар инҷо суҳбат карда, пас он лавозимоти худро ҷамъ намудем ва боз роҳи худро инак на ба қисмати сабзпӯши кӯҳ, балки ба тарафи барфпӯши кӯҳ идома додем. ҳарчанд кӯҳи фурӯш бо кам шудани абрҳо болои сараш ба чашм хеле бузургтару воҳиманоктар менамуда бошад ҳам, мо кӯшиш кардем то қадри тавон ба ҳадафи худ наздиктар шавем. пурсон шудем ки оё ягон нафар аз сокинони деҳа то ба қуллаи кӯҳ баромаданд, аммо таври маълум шуд аз зумраи сокинон касе то ба қуллаи кӯҳ набаромадааст, зеро бедоштани малакаи хуби кӯҳнавардию шахбароӣ ва лавозимоти махсус баромадан ба кӯҳ ғайриимкон аст. аммо мо бо умед ба ин ҷо омадаем ва бояд то қадри тавон барои бинандагон маводи хуб таҳия намоем. то ба ин ҷо омадан низ аллакай хеле роҳро тай карда будем. иқлими ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аз он ҷумла деҳаи оҳангарон барои сайёҳати экологӣ, кӯҳию кӯҳнавардӣ, аграрӣ ва зиёратӣ хеле мувофиқ мебошад. мо ба минтақаи тармаҳои қабат ба қабат хобида дар хамиҳои кӯҳ расидем. барои убур кардани ин тармаҳо ва баромадан ба роҳи боқимонда вазни зиёдатии ҷуздонҳоро сабуктар кардем. тавре маълум шуд барфи кӯҳи фурӯш давоми тамоми сол ҳам об нашуда боқӣ мемонад, зеро обшавии барфи қабат ба қабат боридаю сахтшуда то зимистони соли дигар идома хоҳад ёфт. мо ин ҷо бо ёди наврасӣ лағжонакбозӣ кардем ва воқеан ҳам лағжонакбозӣ махсусан боз дар фасли тобистон кайфияти дигаре доштааст. дар ин ҷо моро лозим омад ки аз болои харсанг ҷаҳида барои намои хубе ба кӯҳ кушода шудан ба тарафи дигар бароем. бо муваффақият ҷаҳидан аз болои ин харсанг ва бо чунин баландӣ на ба ҳар кас муяссар мешавад, вале мо тавонистем ки ҳамагӣ наафтода ба болои тармаи лағжонак биҷаҳем. аз болои барфҳои қабат ба қабат хобида роҳ паймуда қадам ба қадам мо ҳар қадар баландтар мешудем. ҳоло баландие ки мо аз сатҳи баҳр қарор дорем бештар аз 3200 метрро ташкил медиҳад. боз зиёдтар аз 1 километр роҳ рафта пешорӯямон аллакай тамоман манзараи дигар ҳам ба кӯҳи бузурги фурӯш ва ҳам ба манзараҳои кӯҳсори атроф кушода шуд. ин минтақа миёни мардуми таҳҷоӣ бо номи минтақаи сиёҳборон маъруф аст, зеро дар тамоми 4 фасл дар ин минтақа боридани боронҳои шадид хос мебошад. ҳамин аст ки абрҳо ин ҷо мудом болои сар гардонанду гӯё барои ҳамин ҳоло боридан пайти муносиб меҷӯянд. бисёр эҳсоси ҷолиб аст дидани чунин манзара ки ҳамин ҳоло якчанд қадами дигар монда агар даст дароз кунед дастатон ба абрҳо хоҳад расид. аз ин баландӣ кӯҳҳои атроф нисбатан пасттар ба чашм менамоянд ва агар ҳавои водиҳо томан намешуд, шояд то ба хеле дуриҳое ки чашм тавони дидан дорад, тамоми кӯҳҳои ноҳияи Шамсиддин Шоҳинро бубинем, чун мо ҳоло дар минтақае қарор дорем ки дар тамоми вилояти Хатлон баландтарин маҳсуб меёбад. воқеан вақте шумо як макону табиати зеборо мебинеду каме баъдтар боз аз он зеботарашро, пас аз чашматон зебоиҳои дигару кӯчактарини табиат дур мемонад. ва ҳарчанд табиати ин ҷо ҳам қисман дар иҳотаи барфу тарма бошад, ҳамону гулзор аст. ин ҷо минтақаест ки гӯё баҳор бо зимистон хеле қарин ва дӯст ҳастанд ва кӯҳҳо дар ин пасманзар ҳамону асрори абадиятро ниҳон медоранд. бинандагони азиз, инак расидем ба нуқтаи ниҳоӣ қатсайри имрӯзаи кӯҳнавардӣ. дуруст аст ки мо ҳарчанд муваффақ нашудем барои баромадан ба қуллаи кӯҳи фурӯш, лекин тавре
роҳбалат ба мо гуфтанд, барои баромадан ба ин кӯҳ лавозимотҳои махсуси кӯҳнавардӣ лозим аст ва ҳамзамон вақти ҷудогарда барои сабти барномаи кӯҳнавардӣ ба поён расид. хуб, ёдовар мешавем ки зимни сафар мо аз баландии 1761 метр ба баландии зиёда аз 3300 метр инак баромадем, яъне мо дар тӯли зимни сафари худ зиёда аз 1500 метр баланд аз сатҳи баҳрро баромадан муваффақ шудем. ва ин ҷо бошад, бинандагони азиз, мерасем ба поёни нашри навбатии барномаи кӯҳнавардӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. пайгири дигар барномаҳои кӯҳнавардӣ аз телевизиони мо бошед.